Дӯстони азиз, салом алайкум. Ҳолати бисёр хонадам хеле шидагие, ки симошон рӯз ба рӯз сими тифайл месӯзад, калташидан мегирад. Барои вай сабабаш ҳамин симое ки ҳамин тифайло мечто ҳаста, бисёраш алюминтанд. Яъне алюмин чӣ хелай? Сим мебинӣ дар ҳақиқат мисол сирх кардагиай, не ки ӯ сирх ӯ алюминта сирх мекунанд, ӯ алюмин мисол қувват надорад. Ана ҳамин сабаб хеле калта шидан мегирад. Вақте ки тез дум ба дум шумо ки чой мемонед, ҳамин ҳолата симу калта шидан мегирад. Барои ҳамин сими мед гирен. Меда чӣ хел фаҳмидан дар кор? Меда метавонед мисол сима гирен, дар ҳамун замина ягон суян қади бушакен, сирхиш маълум аст, сирх мешавад. Алюмин сафед нишон медиҳад. Барои вай ҳамин чӣ кунед, хеле ҳолата гирифтор намешавад.